Салом алейкум. Дар бораи подоши нек ба шумо гуфта мебинам. Соли 2000 медонед чанд буд? 5 ё 6 буд. 5 буд, ба фикрам хато накунам. 5 ё 4, яъне ки ҳамун аввали 2000 буд. Хонаи модари мара бародари хурдӣ мехост ки таъмир кунад. Баъд ман хостам ки модарам гирифта ба ягон хона иҷора равем, то вақте таъмир тамом шавад. Бародари хурдӣ ки ба хонаи биёяд, хонаи бародарам квартира буд. Модарам гуфт ки не мара ба ҳавлӣ барин, ҳавлӣ мехониста. Ба ҳамраҳи бародарам кӯшиш кардем ки квартира ёйему, модарам бурда дар онҷо нигоҳ мекунем. Баъд ман шогирдом муроҷиат кардам, шогирдон гуфтам ки хонаи мо дар Малима истем. Баъд модарам гуфтам ба хонаи шогирдон ба маҳалла Қазоқон рафтем. Дар маҳаллаи Қазоқони шаҳри Душанбе қариб 2 моҳ истодем, то хона ки ремонт аз деволош тарошида хонаро ремонт кард акаи хурдим. Баъд ҳамунҷа модарам дар назди хона мемондаму худам аз якум смена дар мактаби 8 дарс медодам, муаллимаи англисӣ. Ба мактаби 8 омада аз субҳ то нисфи рӯзӣ месодам, ба нисфи рӯзӣ ба назди модарам месодам. Келини ҳамун хонавода бо модари ман наймӣ мекарданд, муомалаи хуб, рафтори хуб мекарданд. Келини ҳамун хона як фарзанд дошт, лекин баъди ҳамун фарзандаш қариб 7-8 сол буд ки дигар кӯдакдор намешуд. Баъд модари ман доимо дуо мекард дар ҳаққи ҳамун келин: худованд ба ту фарзанд диҳад, худованд ба ту фарзанд диҳад. Баъд ҳамун келин медонӣ, баъде ки ман модарамро гирифта ба хонаамон омадем, гузашта аз чанд сол баъд бо ҳамун хона бо телефон тамос гирифтем. Келинашон то ҳозир бо ман дар тамос ҳастад. Пас аз он ки модари маро бигем то нисфи рӯзӣ нигоҳ мекарданд кумин сол, ман нисфи рӯзӣ омада худам бо ҳамроҳи модарам будам. Бародарам омада, модарам хабар гирӣ меомадам модарам. Баъд ҳамун зан пас аз он ки модари мо ба хона омадем, пас аз ҳамин дар тамоми чанд соли нагузашт, дар миёна 3 та фарзанди дига таваллуд кардааст. 3 та духтари дига таваллуд кардааст. 2 сол пас 3 духтар таваллуд кард. Дидед мисол нигоҳ бин карданд модари мара, мисол якчанд соате модари ман дуо кард, подоши некашро гирифту духтаро гуфтанд ки ту дигар кӯдакдор мешӣ намешӣ. Неки дуо ки гирифт, худованд тақдири ӯро дигар карду ва 3 фарзанди дига ба даст овард. Доим мегӯяд, неми каникулам рафтагӣ будам, рафтам ба иёдаташон, хусраш қариб 90 сола аст. Хабар гирифтам октябри 2025. Баъд гуфт ки дуои модари шумо ба ман вай кард, ки сабаб шуд ки ман бо 3 фарзанди дига ба даст гирифтам. Барои ҳамин як касро ки некӣ кардем, ки ёрдам кардем, ба шумо бармегардад. боз ба шумо мегӯям ки барои 50 рубл маро гирифтен ҳамин қадар ва ё гапҳои пасту баланд гуфтем ки ман аз шумо ин интизор набудам. Ҳамватанони азиз, ман ҳеҷ гоҳ аз шумо интизор набудам. Ман фикр мекардам ки шумо касе ки наметавонад дуои хайр кунед. Дуои хайр гиҷо меистад, гапи бад гиҷо меистад, суханҳои ноҷо нагӯед, илтимос сухани ноҷо нагӯед. Мегӯяд ки ба дири ҳар кас кардан метавонад, некии ҳар кас кардан метавонад. Сухани хуб нависед. Наметавонед сум 50 рубл барои шумо ин қадар душвор бошад. 50 рубл пул нестай. 50 рубл барои одами кор мекардагӣ тамоман пул нестай. Ман инро худам мегӯям. Ҳар кас кор надоштагӣ кор намекардагида ранги ман 50 рубл пул аст, бале. Лекин гапҳои пасту баланд гап назанед, ки боз мегӯям ба шумо ки дар сураи Ёсин омадагие ки вақте забони инсон дурӯғ мегӯяд, ки дар рӯзи қиёмат забонша мебанданд малоико, даст подшоҳош хабар медиҳад ки ҳамин инсон ҳамин хел гуфтагӣ буд дар ҳамин дунё. Ҳамин суханое ки шумо менависед ку ба дастатон менависед, хаста дина кас менависад ки асабшинос равен. Дар қиёмат вай ҷавоб медиҳад. Мо ҳар сол диспансеризатсия медкемисия мегзарем, ай психиатр, ай невропатолог, ай нарколог. Аиҷа диспансеризатсия мегзарем. Ва ё мара боша ягон касал мегӯянд ба мара. Шумо чӣ шунеда аиҷа мара диагноза бара асабшинос бара. Асаб шумо дар қиёмат ҷавоб медиҳед. Ман ҳамаи шуморо ба қиёмат месупорам. Касое ки суханҳои ноҷо менависед ку мара меранҷонед. Бара ӯ бориса кор кӣ, бара ита кӣ, бара ута кӣ. Занаки калони пири бара дар хона бишӣ намоза бихон. Мо намозамонро мехонем, ибодатамонро мекунем. Вақт меёбем бо шумо суханҳои хубу нек мегӯем. Қувваи некӣ надорем, мегӯ раҳмати модари ман бадӣ накун. И забонҳои шумо чизе ки мегӯяд ку дар аиҷа ё ки менависед, дар сураи Ёсин омадагие ки дар қиёмат ҷавоб хоҳем дод. Дар назди худованд мехезен, мисли ҳадиси муфлис омадагие ку ҳамаи он нафароне ки дар иҷа бар мо суханҳои менависед ку маро озор медиҳед шумо. Дар назди худованд мехезен ҳамчун муфлис. Амалоне ки шуморо худованд ба ман медиҳад, амалони бади мара ба шумо медиҳад. Барои ҳамин аз муфлисон нашавед. Суханҳои ноҷо нанависед, ки аз ҷумлаи муфлисон мешавед. Сабаби озори касе нашавед, ки аз ҷумлаи муфлисон мешавед. Сабаби озори касе нашавед бо сухан бо нависанодон дар комментариҳои ҳамин ютуб ба ману ба касе набошад, ки дар сураи Ёсин омада ки дасту подшоҳои шумо шаҳодат медиҳад. Бале, лайк мондан подписаться ва поделиться фаромӯш накунед. Миннатдорам аз шумо.